салом дӯстони азиз, апа ва хоҳарони меҳрубон ва ҳама он нафароне ки нав ба канали мо дохил мешавед. Ҳамаи шуморо ман ба каналам хушомадед мегӯм. Умедворам ки ҳамаи шумо сеҳату саломат ҳастед. имрӯзаи видеои мо боша ҳар хелаҳак мешавад духтаро, боварӣ дорум ки ҳамаи шумода мақбул мешавад. имрӯз ай украшенияи торт сар карда баъдан ман хонаи очам меравам. Баъд давоми пухтану хӯрдану гаштан ҳамаш дар деҳа мешавад. И торти медовиеро ки мебинед шумо духтаро, и ай ҳамсоя будак овардан ки украшенияша тикро гуфта ҳамхе глазуруш тайёр буд, овардан дилалашам овардан. Ман худам хай миксер катилат задам ва намихел крем кардам да. Дарунаш крем кардагӣ буд. Хеле ки шумо дидед аллакай торт худаш тайёр буд. Ман хеле дилала кардам. И хости ҳамон мисол ҳамсоямай ки чунин украшение тей гуфта мара фаҳмондан ман тайёр кардам ҳамхел. Глазура мисол рехтам. Хай хеле ки шумо дидесен ҳамин намуд украшение кардем ва бениҳоят мақбул шудакшунам. хурсанд шудам. Бо барои шумо каме ам боша навор кардам ки шуморам бубинед. Дар инҷа боша кӯдако камтара грипп шидагӣ буданд. Барои ҳамво асалу оби ҷӯшомадагӣ ва лимон андохта анам хеле тайёр карда додумшона. Бигем ки доруву уколу хеле чизо истифода накарда ба ҳамин лимончой, асалчой, анам хеле малиначой карда ман мо фарзандора ай грипп ровардам духтаро. шумо дарам тавсия метиҳем ки чен доруи укол истифода кардан ҳам хеле чизо истифода кунед аксар. Дар инҷа боша духтаро ҳамроҳи фарзандо хонаи очаҷонам рафтестем деҳа ва давоми видеоҳо аз деҳа мешаванд. боварӣ дорам ки навори ирӯза мисли ҳаррӯза ба шумо мақбул мешавад. бонувони азиз, модарон ва хоҳарон, имрӯз мехоҳам шуморо шинос созам бо яке аз ширкатҳои бонуфузи корейская косметика. дӯстони арҷманд, зиёде аз шумо ба ман савол медиҳанд ки апай тахмина зебогии пӯсти рӯи шумо дар чи аст ё ин ки чӣ гуна шумо аз пӯсти рӯятон нигоҳубин мекунед. дӯстони арҷманд, гуфтан мехоҳам ки бисёр нақши муҳимро бозӣ мекунад ҳамон бренде ки шумо интихоб мекунед барои нигоҳубин кардани шакли рӯятон ва бисёр ҳам муҳим аст интихоб кардани дурусти уходовая косметика барои пӯсти рӯятон. ҳатто буд соле ки дар зиндагии ман тӯли 2-3 сол ман израилский косметика интихоб кардаги будам. аммо дар зиндагии ман шахсан аз нигоҳи ман, аз диди ман ҷои ҳамин израилский косметикаро бароям корейский косметика гирифт. он бонувоне ки аллакай аз корейская косметика истифода бурдагӣ ҳастанд медонанд ки ҳамаи ин суханҳои ман ҷо дорад ва корейский косметика имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон хеле хуб худаша муаррифӣ кардагӣ аст ва ман боз медонед як нафаре ҳастам ки то худам санҷида набароям ба шумо муаррифӣ намекунам, ба шумо маслиҳат намедиҳам ки аз ин чизҳо, аз ин маҳсулотҳо истифода баред. дӯстони арҷманд, бо дили пур гуфта метавонам ки корейская косметика бо номи Atomy яке аз косметикаҳои корейский косметикаҳои беҳтарин аст. истифода баред, бовар кунед, заре пушаймон намешавед. духтаро маям шумо да ҳамин ширкати Atomy-ро тавсия метиҳам, чунки ман яке аз истифодабарандагони анамин маҳсулотҳои ширкати Atomy ҳастам. маҳсулотҳои ин ширката ман худам истифода кардагиам, барои ҳамин шумо да ҳам тавсия метиҳам. ин маҳсулотеро ки мебинед, ин маска барои рӯа, ин барои худам гирифта будам, иш боша кушона, ирам барои худам гирифта будам. ин ҳамин маҳсулотҳое ки дар рӯи экран мебинед, ҳама ира ман барои худам гирифтагим, заказ кардагим. мехоҳам ки шуморам ай маҳсулотҳои ширкати Atomy истифода кунед. хоҳараки мо шумода ройгон корам мефаҳмонанд ва регистратсия шудан хоҳен регистратсия мекунанд. агар маҳсулот хоҳен маҳсулот дастрас мекунанд шумода. ногуфта намонам духтаро ки дар ин ширкат барои ҳама намуди бемориҳо маҳсулот пайдо мекунед шумо. фарқ надорад ва касалии қанд, гурда, барои ҳомиладоршавӣ, барои рехтани мӯи сар, барои маршинкоҳо, ҳама намуди маҳсулот дар ин ширкат ҳастаи духтаро. барои ҳамин дер намонед, нависен хоҳараки мода, шумо да ҳатман ҷавоб метиҳанд. дар инҷа боша деҳа рафтестем. манам хеле бегаҳӣ буд, вақти офтоб даромадан буд, чӣ қадар ҳаво зебо буд. баҳри шумо каме ам боша навор кардам.
дар ҷа мо моҳӣ жарид кардаистем. ки шумо хай дидаистем, моҳиёро мо жарид кардем. хел сирхаки хушрӯ жарид кардем. ма бегаҳӣ рафтам, манам хел успеҳ кардам, қадар камера кардам. И аллакай шабона ҳай моҳӣ хӯрдем, хай ба маззаҳак. Дар ҷа боша саҳаришае ки мо хамир кардем, нон пухтем. Бо алова нигоҳ кардамам қадар хушрӯ сӯхтаестай. Бо баҳри шумо навор кардам. Нигаҳ кунед тапагалува. Инам хел хай хушрӯвак алов карда. Нонура хай бастан. Инам хел нигаҳ кунед чӣ хел нонои хушрӯвак. Инаҷада аллакай сирх шид. беҳад нонои бамазза, нонои очагӣ. И хамири кулчаи духтаро. Барои ҳамин нонои кулчаҳои калон калон пухта гирифтем. Нигаҳ кунед чӣ қадар нонои зебое. И намедонам ин нонай ё ки кулчаҳай. Миёнаи ҳардушай. Кулчаҳои калон калонай духтаро. Нигаҳ кунед ба тапакалов чӣ хел нонакҳои хушрӯи бамаззаҳак тайёр шуда. И дар хамираш об, рӯған, шир, намак, дрож, камтар хамиртираш, ҳамин чизҳо ҳамроҳ кардагиам. Хай шӯриданша ман успеҳ накардам камера карданда. Баъданам хел вақти тайёр шудагиша камера кардам. Баъд дар ҷа боша рӯзонашай абети будак. ҷиянам шашлик кардак барои мо. Ина дар ҷа тайёр кардаистай. Ма бошам хай телефонам дар дастам, фақат навор мекунам. Инам хел хушрӯвак хай. Як нимшая дастсих гирифтак, як ними дигаша дар инам хали бигем ки хай шашликпазакода гирифтак. Дар алоб хушрӯвак хай пухта сирха карда гирифтем. Ина дар ҷа қимрӯро алов кардак. Тинак мекардиам, баъд мемондиамша. Ма ҳамаи ҳамёра баҳри шумо навор кардам. Гуфтам дар ғарибӣ зеб нашавем. Тамошо кунем видеои мора. Насиб бошад видеоҳои ояндада ягон пухтупазии нағз карда мемонам. И видеомда ягон пухтупазе ки ай аввал то ахирша боша охали набудак. Чунки ма деҳа рафтагӣ будам. Барои ҳамин вақти зиёд надоштам барои пухтупаз кардан. Албатта ман пухтупаз кардам. Пирожни тайёр кардам. Барои хонаи очам рафтан тайёр кардам. Саросима ки будам навор карда натонистам. Навор кардам вақти якҷоя куниша тухм чизоша якҷоя кардана навора кардам. Лекин вақте ки пирожни мо тайёр шудак, мо беҳад саросима будем. Бегаҳ шидеста буд. Чӣ хеле ки шумо дар навор диден аллакай торик шидеста буд. Баъд очаи ман нағз намебинанд ки дар торикӣ бурай. Мегӯянд намози шомда чи мошино пеши рахшонахшро дида наметавонанд. Рӯшани аму фонарикҳои мошин мезана якдигаришда. чишмошон чӣ хеле мешава мега чи авария шуданаш мумкинаям хали. Баъд очаи ман нағз намебинанд. Бегаҳ торикида рафтанда нағз намебинанд, зиқ мешаванд. Барои ҳамин тез тезак мо биромадем рафтем. Чӣ шудак пирожни камера накарда мондак. Барои ҳамин баъд тайёр кардан ман нишон надодам, чунки пирожнии тайёр шудагӣ аллакай нестай. Баъд якҷоя куниш барои чӣ лозим мешавад? Дар ин ҷа хайна шашликакҳои мо тайёр шуд. Беҳад бамазза буд. Мо обед кардем.
баъдиҷада биромадам хай ай агароти учаҷононинам хай болгарскиҳоро чиндам. И болгарскиҳо аллакай қоқ шидестиянд духтаро, барое ки аллакай зимистон шидеста, хунукӣ шидеста, барои ҳамин агаротам аллакай вақти вайронкунишай. Барои ҳамин ман хай болгарскиҳоро дидам, шум рафтак, хай хеле чиндам, ҳамроҳи худам овардам. Баъдан ҳамҷода духтаро ай ҳамаи шумо мехоҳам миннатдорӣ кунам барои дастгириҳо, барои қадар фикрҳои хуби худтона менависен. бовар кунед бениҳоят шумо занҳои хуб ҳастен, занҳои покдил ҳастен, дилҳои шумо бениҳоят соф ҳастад. Ки қадар суханҳои нек мегӯед мора. бовар мекунед ки ман ҳамин комментариҳоро вақти хонданам қадар хурсанд мешавам. мегӯям ки занҳои мора бин чӣ қадар инсонҳои хубанд. баъд видеои гузаштада руқияҷон пицца тайёр кардаги буд. бениҳоят дуоҳои хуб доден барои духтара, ки ман зиёд миннатдорам аз ҳар яки шумо. ва хостем ки руқияҷона тарзи пухтупазша бумонам, рӯи хучам нишон тиём. албатта духтаро хостаи шуморо дар замин намемонам. худо хоста боша видеоҳои ояндада ягон чиз тайёр кунам, ман ҳатман рӯшам камера мекунам. руқияҷон ирӯзо пирог тайёр мекунад, ирӯзо мешава ҳолатҳое ки картошка бирён мекунад, анам хеле корҳо мекунад. ман навор намекунам. ҳатман видеоҳои ояндада навор мекунам. ба духтаро ай ҳамаи шумо зиёд мехоҳам ки дар телеграм канали ман подписатка кунем. давҷа будуроем ҳаррӯза корҳое мекардаги ман видеои сурат гирифта мепартом. давҷа бо ҳамсуҳбат мешавем духтаро. телеграм канали хидматкушодагим оли одам камай давҷа нав кушодагимша. пештара кушода будам, тарзи истифодабариша наметонистам. ҳолиам боша хай иққадр зиёд намефаҳмам. кӯшиш мекунам ки бари шумо ёд бигирам. ҳар рӯза корҳое ки мекунам, чӣ қадар ки шумо мебинед дар ютуб 2-3 рӯз пас видео мебуроям, хел дар телеграм канал метавонам ки ҳар рӯза ҳар замон чӣ коре ки мекунем давҷа мепартом. баъдан қати занҳо ҳама каса давҷа ҳамсуҳбат мешавем. даҷа боша ман малинаҳоро чиндестам. нигоҳ кунед дар агароти очам бо ҳамин қадарак чи малина будай. малинаҳоро чиндам. хай бо даҷа палигашнич коридагиян нав биромадестай. бари шумо навор кардам. дар ғарибӣ камеам боша тамошо карда вақтам хуш шава гуфтам. баъд духтаро ссилкаи телеграмма дар якум комментария закрепид мекунам, мемонам. ҳатман тамошо карден дуроен. боварӣ дорам ки шумодаам маъқул мешава. ман нав пеш бурдестам канали телеграмма. ҳатман духтаро дуроен дастгирӣ кунен. ҳама каса телеграмма истифода бариша якҷоя ёд мегирем. ман истифода кардагӣ нестам. хостам ки канали телеграммам пеш бибарам. аз шумо хоҳиш мекунам ки дуроен маро дастгирӣ кунен. даҷа чӣ қадар ки шумо хай дидестен, ман занҷабил чиндестам, қати руқияҷон. инам хел занҷабилҳои хушрувак будак. занҷабил чиндестем. занҷабилҳоро бинед духтаро чӣ қадар бастай. худам дидам ҳайрон шидам. қадар бисёр чиндам. як сатилча пур шидак бурдум дар пакетҳо гирифта овардам хона. насиб иншааллоҳ видеоҳои ояндада дар бақлачка маҳкам мекунам, навор мекунам, нишон медиҳам шумода. дар телеграм канал ҳатман мепартам пагоҳ.
тайёр кардан ма дар Telegram мепартом, баъдан як-ду рӯз пас бо дар YouTube мебуроям. Барои ҳамин Telegramда дуроҳем духтаро, Telegramда пештарак тамошо мекунед шумо ҳамин видеоҳоро. Инам хеле хай духтаро, ирӯза видеои мо нимаш ай хонамон шид, як ними дигаш ай деҳа шид. боварӣ дорам ки хай ҳамаи шумо дар маъқул шидаги. Агар маъқул шида бошад, фикрҳои хуби худтона дар комментария нависен. Лайк фаромӯш накунед, меҳмонои нав подписатсияро фаромӯш накунед. дар иҷо боша болгарскиёро очамшон реза кардем барои дар морозилка мондан захираи зимистона. ва видеои мо боша дар ҳаминҷа оҳиста оҳиста ба анҷом мераса. хайр духтаро, то видеоҳои оянда худованд нигаҳбони ҳамаи мо боша.